имом Бухорӣ ё худ Муҳаммад ибни Исмоили Бухорӣ дар соли 194 ҳиҷрӣ 810 мелодӣ дар Бухоро дар минтақаи Хӯросон дар хонадони форситабор яъне тоҷик таваллуд шудааст. Падараш марди донишомӯхта ва обрӯманде дар миёни ҷамоати худ буд. Гарчи олими ҳадис набуд, аммо андаке аз ҳадисҳо огоҳӣ дошт. Зеро дар назди имом Молик ва дигар донишмандони ҳаммонанди ӯ шогирдӣ карда буд. бо камоли таассуф падари ӯ андаке пас аз таваллуди имом аз олам даргузашт. бо вуҷуди ин ӯро хушризқ буд, ки дар хонаводаи сарватманд ба дунё омада буд ва падараш барои имом ва хешовандонаш мероси некӯ боқӣ гузошт, ки метавонистанд бад он зиндагӣ кунанд. аз ҳамон ҳувони кӯдакӣ имом Бухорӣ тифли зираки виҷахисоле буд ва ҳамеша дар миёни ҳамсолонаш саромад буд ва дар ҳар коре ки барои эшон душвор ва имконнопазир буд ба осонӣ комёб мегашт. ҳанӯз дар кӯдакӣ хобе дида буд ки дар пешгоҳи паёмбар Муҳаммад истода аз ӯ магас меронд ва мекӯшид паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро ҳимоят кунад. чун ин хобро ба шайхе дар миён ниҳод, он шайх ба ӯ гуфт ки имом Бухорӣ ҳадисҳои сохтаро аз ҳадисҳои саҳеҳ ҷудо хоҳад кард, ҳамон гуна ки ӯ магасҳоро аз паёмбари худо дур мекард. аз ин рӯст ки дар синни 12-солагӣ тақрибан 7000 ҳадисро бо тамоми силсила ровиёнашон аз бар намуд ва то синни 14-солагӣ ӯ ҳамаи ҳадисҳоеро ки дар Бухоро пайдо карда метавонист аз бар кард. то он замон ӯ аз тамоми олимони номвари вилояти худ таълим гирифта ва баҳрманд шуда буд ва чун ҳамроҳи модару бародар барояш имконияти сафар ба Макка фароҳам омад, ӯ натавонист аз он чашмпӯшӣ кунад. дар он замон Макка бо олимони маъруфе ки дар он дарс медоданд машҳур буд ва чун модару бародараш азми бозгашт ба хона карданд, имом Бухорӣ дархости дар он ҷо мондан кард то аз дарёи илми ин олимон ҷомҳои дониш бинӯшад ва илми эшонро комилан аз бар кунад. беш аз 10 сол имом Бухорӣ дар ҳалқаҳои дарсии олимони Макка ва Мадина ба сар бурд ва бо вуҷуди ҷавонӣ тамоммандии баланди илмии худро нишон дод. дар синни 18-солагӣ ӯ нахустин китоби худро таълиф кард ки он на танҳо китоб, балки асари 9 ҷилда аст ки ба илму риҷол, ба илми шинохти ривоятгарон тааллуқ дорад. ин асар муфассалтарин бунён дар арасаи ҳадисшиносист ки зиндагиномаи ровиёни ҳадисҳоро дар бар мегирад. то ба имрӯз ин асар барои пажӯҳишгарони зиндагиномаи ровиёни ҳадис сарчашмаи асосӣ ва марҷеи аслист. камтар касе огоҳӣ дорад ки имом Бухорӣ на танҳо мутахассиси арсаи ҳадис ва ҳадисшиносист, балки ӯ донишманди тавонманде дар ҳавзаи илоҳиёт ва фиқҳ низ буд. пас аз андӯхтани дониш дар ҳиҷоз, имом Бухорӣ ба Бағдод, пойтахти хилофати аббосиён рӯй овард. маҳз дар ин ҷо барои ӯ муқаддар буд ки бо бузургтарин олими ҳадиси он замон имом Аҳмад ибни Ҳамбал ошно шавад. имом Аҳмад дар васфи имом Бухорӣ сухани бисёр мегуфт ва ба ӯ баҳои баланд медод. ӯ изҳор дошт ки аз минтақаи Хӯросон ҳанӯз инсонеро бо чунин сатҳи дониш надидааст ва ин дар ҳоле буд ки имом Бухорӣ ҳанӯз ба авҷи дараҷаи илмии худ нарасида буд. агар сухан аз донишҷӯӣ равад, бояд гуфт ки имом Бухориро ҳамтое набуд. ҳамаи ҳамдарсонаш бо дафтарҳо барои ёддошти дарс меомаданд ва фақат Бухорӣ дар дарсҳо бо дастони холӣ менишаст ва танҳо гӯш мекард ва ҳамаи қайдҳои худро дар хотира нигоҳ медошт. аксар вақт Бухорӣ устодони худро аз рӯи ҳифзи худ ислоҳ ва тасҳеҳ мекард. дар бораи ҳофизаи шигифтангези ӯ ҳама огоҳ буданд. бори олимон қарор доданд ки ҷамъ шаванд ва ҳифзи ӯро бисанҷанд ки ин ҳама овозаҳо дар бораи ҳифзи қавии ӯ то чӣ андоза дурустанд. онҳо имомро ба ҳалқаи муҳаддисин дар масҷиди ҷомеи Бағдод даъват карданд. олимон 100 ҳадисро дар назди имом хонданд, аммо ӯ таваққуъ надошт ки муҳаддисон амдан силсилаи ровиёнро бо матнҳои ривоятҳо дар ҳам омехтаанд. ба таъбири дигар, ҳамаи 100 ҳадиси овардашуда дар нигоҳи нахуст аз рӯи муҳтавои худ дуруст менамуданд, аммо дар воқеъ комилан бофта ва нодуруст буданд. ҳар олиме як ҳадисро нақл мекард ва мехост ки дурустии онро тасдиқ кунад, аммо имом посух медод
ин ҳадисро намедонам ва бо ҳамаи 100 ҳадис ҳамин гуна рафтор кард. метавон тасаввур кард ки ин саҳна то чӣ андоза аҷиб менамуд, бо назар дошти он ки ӯ олими бузурги ҳадис имом Бухорӣ буд. аммо ҳамин ки олимон пурсиши худро ба анҷом расониданд, имом оғоз кард ба мураттаб овардани ҳадисҳои онҳо ва якеро пас аз дигаре бо ҳамон тартиб бозгӯӣ кард ва ба ҳар яке аз олимон ҷудогона иштибоҳи мушаххасро дар ҳадиси овардаи ӯ нишон дод. ҳамаи ҳозирон дар масҷид бе ҳеҷ муболиға аз ҳайрат мафтун шуданд. ин воқеа хотираи қавӣ ва дақиқ ва дониши амиқи имом Бухориро шӯҳраи офоқ кард ва ӯро барои ҳамеша ҷовидона сохт. аммо сабаби шӯҳрати имом Бухорӣ танҳо ин набуд. имом рӯзе дар ҳалқаи дарси устоди худ Исҳоқ ибни Раҳовай, олими ҷалили ҳадисшинос нишаста буд ки имом исҳоқ андешаеро матраҳ кард ки хуб мебуд агар касе таснифи китоби ҷудогонаеро ба ҳадисҳои саҳеҳ ихтисос медод. маҳз ҳамин андеша дар зеҳни имом Бухорӣ дурахшид ва аз он пас ӯро раҳо накард ва ҳамин гуна аз ҳамон пешниҳод Саҳеҳул Бухорӣ падид омад. ин маҷмӯъаи ҳадисҳо ҳосили кори чунон дақиқе гардид ки ҳеҷ кас то имом Бухорӣ ҳатто тасаввури онро накарда буд. 16 соли тамом имом Бухорӣ ин асарро менавишт. 5 сол ӯ онро дар Басра, дар Ироқ нигошт ва боқии онро дар Мадина, зеро ӯ мехост ки аз зиндагӣ ва тасниф дар Мадина худо дар кораш баракат ва осонӣ резад. Бухорӣ бо ҷидду ҷаҳд кор мекард ва 600 000 ҳадисро дар ҳифз баррасӣ намуд, то танҳо ҳадисҳоеро интихоб кунад ки бо шуруд ва меъёрҳои сахтгиронаи ӯ мутобиқат доштанд, то дар ниҳоят онҳоро ба маҷмӯъааш ҷой диҳад. он меъёр ки Бухорӣ барои худ таъин кард чӣ буд? нахуст Бухорӣ пеши худ ҳадаф ниҳод ки ҳар ҳадис бояд бо силсилаи пайвастаи ровиён ҳамроҳ бошад, бо ин маънӣ ки ҳар ровӣ дар силсилаи ровиён шахсан ҳадисро аз забони ровии сатҳи болотар шунида бошад. барои намуна имом Молик аз имом Нофеъ ривоят мекунад ки ӯ аз ибни Умар ривоят мекунад ки ӯ аз паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ривоят мекунад. имом Молик шогирди имом Нофеъ аст, имом Нофеъ шогирди ибни Умар аст ва ибни Умар шахсан аз паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳадисро шунида аст. бинобар ин метавонем бо итминон бигӯем ки ҳар яке аз ин ровиён бо ровиёни болотар аз худ шахсан шинос буданд ва шахсан аз онҳо ривоятро шунидаанд. пас мо метавонем чунин силсилаи ривоятгаронро муттасил, яъне пайваста бидонем. шарти дигар ин аст ки ровӣ бояд ростгӯ ва муътамад бошад, яъне ӯ бояд мусалмон, болиғ, солим ақл ва фармонбардори Аллоҳ бошад. дар баробари ин ровӣ бояд ривояти ҳадисро айнан калима ба калима нақл кунад, яъне агар ӯ ҳадисро аз ҳифз нақл мекунад, пас ӯ бояд хотираи қавӣ ва барҷаста дошта бошад ва дар фарҷом бояд гуфт ки ҳадис набояд ягон нуқси пинҳонӣ дошта бошад, масалан вуҷуди ровиёни номаълум дар занҷираи ровиёни ҳадис. ҳамчунин агар имкони муайян кардан набошад ки ровиён бо ҳамдигар вохӯрдаанд ё не. аммо як шарте ки Бухорӣ ҳангоми тадвини маҷмӯъаи аҳодиси саҳеҳ барои худ гузошт ки ӯро аз ҳамаи муаллифон мутамоиз сохт, зарурати исбот кардани ин шарт буд ки ровиён бояд шахсан ҳамдигарро мешинохтанд. маҳз ба сабаби талабот ва шартҳои ниҳоят сахтгиронаи Бухорӣ ки ҳангоми тартиб ва тадвини Саҳеҳул Бухорӣ бар худ воҷиб карда буд, ин китоб пас аз Қуръони Карим аз маъруфтарин маҷмӯъаҳои аҳодис гардид. дар бораи Саҳеҳул Бухорӣ бояд ёдовар шуд ки ӯ ба маънои анъанавии тафсирҳои кунунӣ ҳаргиз тафсир нанавишт, дар ҳоле ки имом Бухорӣ тафсирҳоро дар муқаддимаи бобҳо меовард ва баъзан ҳамроҳи онҳо чанд ҳадиси дигарро низ зикр мекард. аз шумораи умумӣ 600 000 ҳадис ки имом Бухорӣ аз ёд карда буд, танҳо 7275 тавонистанд аз интихоби сахтгиронаи ӯ гузаранд, аз ҷумла аҳодиси такроршуда дар чандин боб. агар ин шуморо ҳанӯз шигифт зада накарда бошад, шояд аз далели навбатӣ мутаассир шавед. имом Бухорӣ нақл мекард ки пеш аз интихоби ҳар ҳадиси мушаххас ӯ вузӯъ мегирифт ва дар равзаи паёнбар 2 ракат намоз адо мекард, ҳамчунин барои ҳар ҳадисе. ва ин бадин маънист ки имом Бухорӣ пеш аз он ки тадвини китобро ба анҷом расонад 7275 намози истихора ё дар маҷмӯъ 14550 ракат адо кардааст. ихлос, кори пурзаҳмат, садоқат ба ҳадафи худ ва аз худгузаштагӣ ҳама дар як ҷо
дар яке аз бузургтарин асарҳо дар таърихи ислом гирд омаданд. аз ин рӯз ки имом бухорӣ хеле эҳтиёткор буд то ҳеҷ овозае ё ривоятҳои таҳрифшудае натавонад обрӯи ӯро хадшадор кунанд ва ё тамоми дастовардҳои ӯро ҳамчун олим беэътибор гардонанд. ӯ бе ҳеҷ муболиғае ҳисоли намунавӣ дошт. ӯ аз корҳои дунявӣ чунон дур буд ки аксар вақт ӯро дар масоли молӣ фиреб медоданд ва чун дар ин бора огоҳ мешуд, фиреббандагон ва озордиҳандагони худро мебахшид. ӯ барои ризояти илоҳӣ маблағҳои ҳангуфтеро сарф мекард ва аз он парвое надошт ва дилаш ҳеҷ пойбанди молу симу зиннати дунё набуд. бо вуҷуди ин ки Бухорӣ мавриди эҳтироми мардум буд ва дар ҳама ҷаҳони исломӣ гиромӣ дошта мешуд, ӯ ҳасудон ва бадхоҳони зиёде низ дошт. чун ӯ ба Нишопур баргашт, аз ҳар тараф муштоқони ҳалқаи илмии ӯ ва хоҳишмандони иштирок дар дарсҳои ӯ аз ҳар сӯ ҷамъ меомаданд. ин дар вуҷуди олиме бо номи Муҳаммад ибни Яҳьёи Зуҳалӣ ҳасадро барангехт, зеро ҳамаи шогирдонаш ӯро тарк карданд, аз ҷумла тавонмандтарин ва қобилтарини шогирди ӯ имом Муслим. имом Зуҳалӣ ба имом Бухорӣ туҳмат баст ки ӯ бидъаткор аст ва Қуръонро махлуқ мегӯяд. ӯ ҳамагонро даъват кард ки аз дарсҳои ӯ даст кашанд. ба иллати ин фитна мардуми ҷоҳил зидди имом Бухорӣ шӯриданд то ҳадде ки қасди ҷони ӯро карданд. бо таваҷҷӯҳ ба ин ки имом Зуҳалӣ ки оташи ин фитнаро афрӯхт, дар Нишопур аз имомони бузурги ҳадис буд ва мавриди эҳтироми хосу ом. имом Бухорӣ аз ин рӯйдоди фитнаангезона сахт озурда шуд ва аз Нишопур низ рахти сафар баст. баъди чанд муддати ҳиҷрат имом Бухорӣ ба Бухоро баргашт. ҳакими Бухоро имом Бухориро ба қасри худ даъват кард ва аз ӯ дархост кард ки ба фарзандони ӯ дарси ҳадис бидиҳад. имом муаддабона ин пешниҳодро рад кард ва гуфт: дониш ба пеши касон намеравад, балки донишро ба сӯяш мераванд. барои бештари мардуми ин рӯзгор ки чизе омӯхтаанд, дар дарбори шоҳе, хонаи вазире, ҳатто сарои тоҷире дарс додан орзуи дерина ва фурсати тиллоиест ки бояд ба ҳеҷ ваҷҳ аз даст надиҳад. аммо имом Бухорӣ ба шеваи дигар ба ҳокими Бухоро ин маъниро талқин кард ки дар омӯхтани дониш чӣ фарзанди шоҳ ва чӣ фарзанди фақир яксонанд ва ман илмеро ки аз барои худо солҳо ранҷ кашидаму гирд овардам, барои нишастан дар кӯху музд тақозо кардан аз аҳли мансаб наомӯхтам, то онро дар қаср ба фарзанди шоҳ ба фурӯш гузораму фарзандони бенавоёнро дар масҷид беилм раҳо кунам. ҳоким сахт хашмгин буд ва дар ҳама ҷо овозаҳо паҳн шуданд ки ҳоким имом Бухориро аз Бухоро табъиду рондан мехоҳад. вазъият чунон муташаннид шуд ки дар рӯзи иди фитр Бухорӣ қарор дод хонаи худро тарк кунад ва раҳсипори Самарқанд шавад. чун ба наздикии деҳаи хартанги Самарқанд расид, гуфт: эй Аллоҳ, ин замин бо вуҷуди фарохии он барои ман танг шудааст. агар ту чунин мешуморӣ ки барои ман беҳтар аст ки ин дунёро тарк кунам, пас ҷони маро бигир. баъди чанд рӯз аз ин дуо имом Бухорӣ вафот кард. имрӯз оромгоҳи ӯ дар деҳаи хартанги шаҳри Самарқанд қарор дорад. имом Бухорӣ дар таърихи мусалмонон нақши пойдор гузошт. ҳофизаи худододи ӯ шигифтангез ва афсонавӣ буд. тибқи арзёбиҳои муосир, ӯ ҳофизаи тасвирӣ, яъне фотографӣ дошт ва ин атои нодире аз ҷониби Аллоҳ аст ки ба ҳар кас дода намешавад. имом барои мо низ насиҳате гузошт дар бораи он ки беҳтарин роҳи аз ёд кардани ҳадисҳо кадом аст ки ҳар кас метавонад аз он истифода барад. ӯ гуфт: беҳтарин усули ба ёд супурдани ҳадисҳо ин татбиқи онҳо дар амал аст. ман аз Аллоҳ талаб мекунам ки ба имоми ҷалил Муҳаммад ибни Исмоили Бухориро раҳмат кунад ва моро дар зумраи онҳое гардонад ки ҳамеша ба суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам пайравӣ мекунанд. Амин.